сафари мо гарчанде мушкил буд, вале бениҳоят диданӣ буд. Бо кӯмаки посбон қисме аз роҳи пурпечтоби кӯҳсорро бо нақлиёт тай карда, боқӣ монда 9 километрро пиёда тай намудем ва ниҳоят ба ҷангали қаромазор дар қаторкӯҳҳои Қурама расидем. зулфинисо ва ҳамсараш моро дар хоначаҳои хурду оростаи худ миёни боғи мевагӣ хуш пешвоз гирифтанд. зулфинисо ва ҳамсараш Исмонҷон 15 сол аст ки дар ин макони дурдаст зиндагӣ мекунанд. боғ ташкил кардем, бом сохтем. Агар ба ин ҷо наоем, молҳо дарахтҳоро мешикананд. Меҳнатамон зоя наравад гуфта, зимистону тобистон дар ин ҷо зиндагӣ мекунем. ҳоло дар ин ҷо тақрибан 200-300 ниҳоли себ ҳаст. атрофашро хуч иҳота кардааст. боз хуч ва дигар дарахтони мевагиро мешинонем. пештар ҳама ҷо кушода буд. мо як қисми онро бо тори оҳанин ва қисми дигарашро бо панҷараи худсохт маҳкам кардем. ин минтақа барои ҳаёти ҳайвонот ва растаниҳо хеле мусоид аст. дар ин ҷо даҳҳо намуд ҳайвонҳои ваҳшӣ, гиёҳҳои шифобахш ва дарахтони мевагӣ мавҷуданд. вале боришоти кам раванди инкишофи табиатро то андозае суст кардааст. аз ин рӯй оила маҷбур шудааст обро аз масофаи тақрибан 2 километр баландӣ оварад. дар тобистон гармии сахт, дар зимистон боридани барф камтар ба назар мерасад. агар боришот набошад, раванди худбарқароршавии табиат суст мешавад. зулфинисо изҳор медорад ки камшавии шумораи паррандаҳо метавонад ба раванди худбарқароршавии экосистемаи ҷангал таъсири манфӣ расонад. бинобар ин онҳо пайваста ба муҳофизат ва нигоҳдории паррандагон, ҳайвонот ва дарахтон машғул ҳастанд. ин арчаҳо чандин аср умр доранд. паррандаҳои гуногун ба монанди капк, гунҷишк, кабутар аз меваи ин арчаҳо ғизо мегиранд. вақте паррандаҳо онро ихроҷ мекунанд, аз ҳамон тухмиҳо дарахтони нав мерӯянд. ба ғайри арчаҳо, олчаи ёббоӣ ва дӯлонаи худрӯй низ ҳаст. меваи ин дарахтҳоро ҳам паррандаҳо мехӯранд ва баъд аз ихроҷ аз нав мерӯянд. o'zi chiqib, ular ham o'zi ko'payadi. арча дарахти оҳиста рушд кунанда аст. новобаста аз ин дар экосистемаи кӯҳӣ нақши ниҳоят муҳим дорад. арча аз эрозияи замин, селу бодҳои сахт муҳофизат мекунад ва намии атрофро нигоҳ медорад. дар 14 сол ҳамин қадар калон шуд. то ба ин ҳад расиданаш тақрибан 1 аср лозим аст. ин арча худрӯй мебошад. паррандаҳоро низ аз шикорчиҳо ҳифз мекунем. дар атрофи чашмаҳо ҳавзчаҳои хурдакак сохта тоза мекунем, то паррандаҳо аз он об нӯшанд. дар зимистон низ барояшон дон медиҳем. Ko'paysin deymiz dag'in. Qishdayam parrandalarga bu don alborib chachiladi. исмонҷон ҳамсари зулфинисо мегӯяд, онҳо 5000 гектар заминро нигоҳу бин мекунанд. ба гуфтаи ӯ, зараррасонони асосии ҷангал шикорчиён ва подабонҳо мебошанд. аз моҳи май подабонҳоро дар чарогоҳҳо назорат мебарем. чипташонро тафтиш карда дар дафтари худ қайд мекунем. инчунин оид ба сӯхтор сахт таъкид карда эҳтиёт шуданро талаб менамоем. дар солҳои охир аъзои оила таъсири тағйирёбии иқлимро дар ҷангал бештар эҳсос мекунанд. ин дигаргуниҳо аз нишонаҳои равшани тағйироти экологӣ дар минтақаи зисти онҳо шаҳодат медиҳанд. вақте сел меояд, роҳи дохилии сой вайрон мешавад. бо роҳи ҳашар роҳҳоро барқарор мекунем. роҳи мошингарди болоро низ худамон бо ҳамроҳии марди кор сохтем. ishlatganmiz, hasharchilarni ishlatganmiz, dag'in qo'l bilan o'zimiz qilganmiz. зулфинисо бо аъзои оила меваҳои боғро чида дар бозорҳои маҳаллӣ мефурӯшанд. даромади ба дастомадаро барои харидани ниҳолҳои нав ва таъмини коргарони боғ сарф мекунанд. буғ мекунем, хушк мекунем ва мефурӯшем. даромадро барои барқароркунии ҷангал сарф мекунем. тағйирёбии иқлим на танҳо ба экосистемаҳо таъсир мерасонад, балки боиси нобудшавии ҷангалҳои кӯҳӣ низ мешавад. чораҳои пешгирикунандаи аҳолӣ барои барқарорсозии ҷангалҳо метавонад экосистемаҳоро таҷдид карда, олудагиҳои атмосфериро
кам ва суръати об шудани пиряхҳоро коҳиш диҳанд. сафари мо низ ба ин минтақаи кӯҳӣ нишон дод, ки дар замони тағйирёбии иқлим ва таҳдидҳои экологӣ оилаи Зулфинисо ва Исмонҷон мисоли равшани мубориза ва ғамхории инсон нисбат ба табиат мебошад.